ассалому алайкум дӯстони азиз, худони гарбонтон бошад. Қарор дорам дар духтурхона, яъне дар духтури дандон занона ва мардона. ин мақсад модаро хафа нашан, баъзеш ай ҷакидан шуа, ин хеле мешан дандоношо, ай ояндаи бобоҷона. Яъне ки дӯстони азиз, духтур ҳаст барои занҳо, духтури дандон дурестараш, зубной, ҳам ҳаст барои мардҳо. Ҳам хотир рақамҳои дар экран занг мезанед бародарое ки мехостед духтури занаки бошад ки хоҳаро бина баъзеш намехоҳанд ки мардако баранд, ба дили пур занг бизанед, записатсия кунед, бе ба дили пур духтури бо таҷриба доктор Саид ҳозир иншаалло мемонам видеоро суҳбат карда чӣ хел хизмат мекунад иншаалло. Хуб бародаро, ин хел пломба мемонанд, ҳам хел соҳ мекунанд, ин хел пломба мекунанд, ремонт мекунанд, хулоса ҳамаи намуди хизматрасонӣ ҳам мерасонанд. Ба ҳам хотир тамошо кунед. Аллоҳ нигаҳдор. Хуб дӯстон, чӣ хеле ки гуфтем ҷара дидӣ, ҳозир нишон медиҳем доктора. Бародарим доктор Саидҷон дар хизмати мардум дар тарафи ҷои адреси акаҷон. Салому алайкум бародарон, модарон ва холони азиз. Адреси мо метро Кателеки, микрорайони Южный дом 14. Беҳтарин. Стоматология. Ака Саидҷон авардем барои хизмат. Ака Саидҷон чӣ хел хизмат расонӣ ака? بهترین همجا رقمای واتساپ میمونیم، رقمای تلفن میمونیم. معلومات بیاید بهترین دکتر. саломат бошед докторҷон. Аллоҳ баракат. 3-4 сол ба худо мешиносамаш. дар хизмат. Аллоҳ баракат. Ака Саидҷон шуморо хуш омадед. Саломат бошед. Аллоҳ баракат. صبح بخیر دوستان عزیز، با کاربرمساز یک شینومونتاژ در автосервисем иншаллоҳ айда осухатем бародар кор мекунем. муҳими автосервис ҳозир муҳим як мошин айтоҷикистон ин сураташо мебинед Toyota хуб Comfort Plus ай душанбе Москва омадааст. ай душанбе срочно Москва омадааст. кардмед ки имконияти дар самолёт надорӣ, дар ҳамин мошин 2 нафар дар кор. срочно занг бизан, айнин бобоҷонаш додааст. 2 нафар душанбе Москва метрои Люблино, душанбе метро. ин ҳамин рӯз 19 август роҳи сафед барори то.